ёдовар мешавад. рақибони дастаи мунтахаби тоҷикистон дар даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 муайян шуданд. имрӯз дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия маросими қуръакашӣ баргузор шуд. тибқи он, тими миллии Тоҷикистон дар гурӯҳи G бо дастаҳои Арабистони Саудӣ, Урдун ва ғолиби ҷуфти даври аввали интихобии миёни дастаҳои Камбоҷа, Покистон рақобат хоҳад кард. дар марҳилаи дуюми интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар қурраи Осиё 36 даста рақобат мекунад. дастаҳо аз 16 ноябри соли 2023 то 11 июни соли 2024 6 бозӣ анҷом медиҳанд. пас аз ҷамъбасти даври дуюми интихобӣ, ғолибони 9 гурӯҳ ва дастаҳое ки дар чаҳоргонаи худ ҷои дуюмро мегиранд, муборизаро дар даври сеюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 идома дода, ҳамзамон соҳиби рохат ба қисми финалии ҷоми Осиё 2027 мешаванд. аввалин бозии худро дар даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 тими миллии Тоҷикистон 16 ноябр бо якачини Урдун доир мекунад. Дастпарварони Петр Сегр дар даври дуюм рӯзи 21 ноябри соли 2023 бо ғолиби ҷуфти Камбоҷа, Покистон нерӯ месанҷанд. дар даври сеюм мунтахаби Тоҷикистон бо Арабистони Саудӣ рақобат мекунад. ин бозӣ 21 марти соли 2024 дар назар аст. Ёдовар шуда истоданд Афғонистон, Муғулистон, Малдив, Бангладеш, Сингапур, Гуам.